ассалому алайкум шунавандагони азиз. барномаи иттилооти хабарро аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав мешунавед. имрӯз 12 январи соли 2021. русия дар қонуни шартҳои нави гирифтани иҷозат барои будубоши муваққатӣ яъне РВП разрешение на временное проживаниеро тасдиқ намуд, ки аз 14 январ ба эътибор медарояд. аз рӯи ин ҳуҷҷатҳо тақсимоти квотаҳо ба зиммаи комиссияи махсус вогузор мешавад. ин комиссия ҳамаи номзадҳоро омӯхта бояд тасдиқ намояд, ки шартҳо риоя шудаанд. афзалият ба нафароне дода мешавад, ки маълумоти олӣ доранду қонунгузориро вайрон накардаанд. инчунин барои гирифтани РВП ихтисос, манбаи даромади қонунӣ. инчунин дар Русия хешовандони наздики шаҳрванди Русияанд асос шуда метавонад. ёдовар мешавем, ки ҳукумати Русия миқдори квотаҳоро барои соли 2021 то ба 21 000 кам намудааст. баъзе тафсилоти қазияи аҷиберо, ки ба муҳоҷирони тоҷик алоқаманд аст, оммавӣ шуданд. ба додгоҳи вилояти Новгород сокини 53-солаи Прикамя аз болои ҳукми додгоҳи ноҳиявӣ шикоят бурдааст. ин нафар ба ҷурми пешниҳоди пора муттаҳам мешавад. ҳанӯз моҳи ноябри соли гузашта кормандони хадамоти муҳоҷирати ин минтақа корхонаи Лидер Сити Стройро тафтиш намуда муқаррар намуданд, ки 10 нафар муҳоҷири тоҷик дар он ғайриқонунӣ фаъолият мекунанд. намояндаи ин ширкат Андрей Степанов кӯшиш намудааст, ки ин мушкилотро ба додани пора ҳал намояд. дар утоқи кории полис ин нафар барои ҳар муҳоҷир 10 000 рубли пешниҳод намуда баъдан дар автомобили корманди полис 20 донаи 5 000 гузоштааст. аммо аз тарафи кормандони хадамоти амният, ки аллакай ин равандро таҳти назорат қарор доштанд, дастгир мешавад. додгоҳи ноҳияи Окулов Степановро ба 500 000 рубл ҷарима намуда ба муддати 2 сол аз озодӣ маҳрум сохтааст. аз тақдири минбаъдаи муҳоҷирони тоҷик маълумоте нест. дар Сахалин як тоҷикистонӣ бо ҷурми додани ришва ба корманди мақомот муттаҳам карда шуд. як шаҳрванди Тоҷикистон барои озод намудани наздикаш аз маркази муваққатии боздошти шаҳрвандони хориҷӣ спецприёмник ба роҳбари ин идора 80 000 рубл додааст. аз рӯи гуфтаҳои мавсуф ӯ мехост наздикашро муваққатан берун бароварда баъзе масъалаҳои шахсияшонро ҳал намоянд. кумитаи тафтишотии ин минтақа ин қазияро таҳлил намуда ба додгоҳ ирсол намудааст. ба ин шаҳрванди Тоҷикистон аз рӯи моддаи 211 Кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. ба ӯ аз 3 то 7 сол маҳбас ва ҷарима ба андозаи 30 карата аз маблағи пора таҳдид менамояд. аввалин нафаре, ки ба намуди нави коронавирус олуда шудааст, дар Русия ба қайд гирифта шуд. аз рӯи гуфтаҳои Анна Попова, роҳбари Роспотребнадзор, ин намудро дар яке аз мусофирони аз Британия кабир омада дарёфт намуданд. аҷоиботаш дар он аст, ки дар ин нафар ягон аломатҳои беморӣ мушоҳида нашудаву худро хеле бардам ҳис мекунад. танҳо озмоиш муайян намудааст, ки намуди нави COVID-19 дар бадани ӯ будааст. аз рӯи гуфтаҳои Попова ин намуди COVID-19 ҳолати беморро нисбатан вазнин намекунад, аммо 70% зиёдтар гузарандатар аст. ёдовар мешавем, ки охири соли гузашта ин навъи коронавирус дар Британияи кабир ба қайд гирифта шуда буду ба чанд давлати дигар гузашт. ҳоло ин намуди коронавирусро ҳамчун штамми бритониёӣ мешиносанд. мушзани тоҷик Баҳодур Усмонов дар 3 набарди касбӣ иштирок намуда дар ҳар 3 ғолиб баромад. дар набарди аввал, ки охири моҳи декабр дар Москав баргузор шуда буд, Баҳодур Усмонов ба мушзани рус Вилдан Минасов, баъдан дар шаҳри Сочи ба Амир Басиров пирӯз шуд. дар муҳорибаи охирон, ки он ҳам дар Сочи баргузор
шуд, мушзани тоҷик Ҳусейн Магомедовро аз Россия мағлуб намуд. Баҳодур Усмонов дар вазни 64 килограмм мушзанӣ мекунаду ба ҳайати дастаи Мурод Гасиев шомил мебошад. ҷовизи зикр аст, ки дастаи ин мушзани маъруф аз Осетияи Шимолӣ ғолиби муҳорибаҳои ҷоми матч боец шуд, ки 10 миллион рубл мукофотпулӣ низ доранд. ин буд пахши мустақими хабарии радиои Муҳоҷир. моро дар расонаву сомонаҳо пайгирӣ кунед. Тансиҳату муваффақ бошед азизон.